Ассалому алайкум, бародарои азиз. Хуш омадед ба канали мо. Марҳамат карда дароед, подписатсия кунед, ба дӯстони худ поделитсия кунед, чунки канали моро подписиҳо зиёд шаванд, аз 1000 та гузаранд. Моро иншоалло ки ба эфир бироем рӯзҳои шанбе, якшанбе ба мардум бар бораи бемориҳо гуфтугузор кунем, чунки дигарҳо ҳам хабардор шаванд аз бемориҳо ва каме ҳам бошад маълумоти хуб гиранд. Агар шумо касалӣ ё ки беморӣ доред, марҳамат карда дар поёни комментария наистед. Иншоалло ки ман ба саволҳои шумо ё ки ба касал бошед, иншоалло ки як табобат менависам ё ки ягон дасти ёрии худро мерасонам иншоалло. Бародари азиз, ин дорӯи ки шумо дидастед, ин ба монанди капсикам ин доруҳо мебошад, лекин беҳад дорӯи истеҳсолш Америка мебошад. Бисёр дорӯи хуб аст. Ва рости гап як бор шамолхӯри мушакҳо дар ман дида шуд. Рости гап ҳамин шак дидам, бисёр фоидаи сахт кардак. Ман хостам ба шумо расонам ки ин дору беҳад дорӯи хуб аст, истеҳсолш Америка. Ва гуфтанӣ ҳастам ки вақте ки сардард ё ки гайморит, фронтит ё ки чӣ бошад, беҳад фоида мекунад. Барои чунки чанд бор шуда буд ки сар дард мекард. Аз ҳамин як бор мешакам, иншоалло ки соз шуда сарам. Ба фикрам ки ягон мушкилӣ нест. Ман медонам бародари азиз ки дору беҳад дорӯи шояд ки 1500, шояд 2000 бошад, лекин фоидабахш аст. Бародари азиз, ман ин видеоро барои чӣ кардам? Барои он ки бародарҳо бисёр савол доданд барои шамолхӯри мушакҳо. Ба қавли тоҷики худмон мегӯянд ки ман рак шидам, ин хел шудам, он хел шудам. Ине бародарҳо, ман наметавонам ҳамаи шуморо рости гап хеле доруро нишон додам, лекин ба тарзи видеоӣ ина ман ҳамин видеоро дар канал мемонам. Дурои марҳамат карда бинед ки чӣ намудай. Масалан, ин ҳамин дору ҳамаш англисӣ. Шумо метавонед ки аз аптекаҳо дастрас кунед. Агар ки натонистед дастрас кардан, хай гӯед заказ мекунем, иншоалло биёранд. Бародари азиз, фаромӯш накунед поделитсия кунед ба бародари азизтон ки подписчикои моро зиёд шаванд. Мо ин сайта барои оне накушодем ки мисол бародарҳо барои пул кор кардан, барои оне ки мисол як дастгирӣ кунем бародари муҳоҷири тоҷика. Хуб, худо нигаҳбонтон бошад. Саломат бошед.